Ман Тоирова Барно, зодгоҳи ман шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа буд. Ман шунидам, ки мухлисони ман бисёр мана кофта истоданд. Ман ба ҳамин хулоса омадам, ки бехонаву дарам. Як писарча дорам дар Федератсияи Россия. Бехонаву дар ҷанги бародаркушӣ шуд. Ман гиреза шудам омадам. Хайр раҳмат ба ҷаноби олӣ, ки ҳамин хел арза менависам 30 сари сол меган ба инобат гирифта шавад. Ай вазорати маданият хона дода буданд манда. Неки мерам, ҳама меган ба инобат гирифта шавад. Фақат хат ҳар сол менависам. Икҷои гап аст, ки Тоҷикистони мо ҳамин хел тараққӣ ёфтагӣ. Мариз шудам дар хонаи апа хоҳаро. Раҳмат ба халқи кабир, ки манда ҳамин хел ёрдам, ки қандам баланд мешавад, дар ҳар раҳ рӯ мефтем. Хонаи вазорати маданият ва якум вилояти Қурғонтепа Рафиқ Палаев ёки ай вазорат куҷое намерам, фақат мегӯяд ба инобат, то ба кай ба инобат гирифтам. Шумо да хона додам? Додам. Чикор кардем? Ман гиреза шудам омадам, ки дар хонам дигар касай тамоман наметавонам дуромада. Раҳмат ба давлат, ки ба қайти Тоҷикистон неки хонаву дар надорам. ҳофизӣ ман наметавонам барои ҷои тенҷ дар кораи манда. Хеле мекуманд мухлисон, ки дар ҷо ҳастем. Телефонам 919 31 74 44. Яктаи рақами дигар 00 544 19 89. Ай соли 94 ман даводав дорам. Ман ҳофизӣ ман нағз мебинам. Бо мехоҳам, ки бозам бо ҳамин вазифаамро давом диҳам. Ҳамин расм дар телевизиони Тоҷикистон баромад мекардам. Синни соли 25 солагим. И соли 2005 ман ба гастрол рафта будам. Худи тарафҳои Кӯҳистон. Мухлисонам бисёр буд, неки пайдо намекунанд. Аз ҷиҳате, ки бехонаву дарам. Модарам дар номи апам кардаги, апам вафот кард. Амиқа гуфтам, ки то замин гирифтанам аистан гирифтан буровардан. Ман ба суди олиям, прокуратура ҳамаи ҷо муроҷиат кардам. ай тарафи ҳамин вазорати маданият манда дода буданд. Аз соли 94 ман ҳамин хел бехонаву дарам. Модарам васият кард, ки мегирен метеҳен. Ай вазорати маданият вазири якум вилояти Қурғонтепа, ки якум ҷоро дар Бӯстон гирифта будам, сехонагӣ манда табрик кардагӣ буд. Неки афсӯс, ки ба бемор шудам.